агар нафарҳое ки Дубай сафар кардагӣ бошен ин чиза хуб медонен дар назди нуқтаҳои аз назаргузаронии сарҳадӣ дар фурудгоҳ ҷамъ мешаванд. мо гуфтем ки 3 нафаре ки билети бисёр мехарад призои иловагӣ дорем. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. тамошобинони азизу гироми қадр, чихеле ки медонед дар канали ма конкурси нав сар шидагиае. нафарҳое ки мара айни ҳол тамошо кардесен, агар ҳар як кадомите ҳамин ҳозир бидроен як донаи билет бихарен бахти хитона санҷида, аз ҳамаи шумо бениҳоят миннатдор мешам. марҳамат тамошо кунед, ҳатман билет бихарен. нархи билеташ 200 рубл, 100 дона призай. номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷонай сумтона мепартоен ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. бо дар WhatsApp-аш чекта рӯй мекунӣ. 4 та шоҳҷоиза, якта электромобил соли 2023, якта 012, якта Camry 3 соли 2014, я Мерседеси 211 солиш 2008. бидро билета бихар бародар. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, акнун мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. бо диққат гӯш кунед. қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон. дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе низоми мустақилона аз қайд гузаштани мусофирон роҳандозӣ карда мешавад. агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки дар фурудгоҳи Душанбе низоми наверо роҳандозӣ намоянд ки ба мусофирон барои мустақилона аз қайд гузаштан имкон медиҳад. дар ин бора рӯзи 31 январ зимни нишасти матбуотӣ роҳбари агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Дилшод Сафарзода хабар додааст, яъне ки худсарона аз қайд гузаштан ҳамира дар назар дорад ки агар нафарҳое ки Дубай сафар кардагӣ бошен ин чиза хуб медонен. вақте ки шумо меоен ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳри Дубай, дар аэропорт аҳамият дода бошен. агар вақте ки одам бисёр бошад дар ҳамун Дубай, мисол шумо рафта дар ҳар як ҷо истода дар паспортотон печат намезанед. просто як намуд аппарат ҳастай, вақти гузаштан мерем паспортона дар болои ҳамун мемонен ва мегзарен, пеши ҳеҷ кас намерен. ва ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе низ ҳамчунин тасмим гирифтанд ки дар ҳолатҳое ки агар мусофирон бисёр мешавад, мисол чандин ҳавопаймо якбора нишаст мекунад ба фурудгоҳ, ҳамин гуна роҳандозӣ кунанд барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои шаҳрвандони хориҷӣ дар ҳолати гузаштан аз таможни контрол ҳамун гуна аппарате ки мо гуфтем пешниҳод карда мешавад ва мусофирон метавонанд ки бе ягон печат просто паспортошона дар ҳамун аппарат бимонанд ва бигзаранд. инчунин қайд карда гуфтанд ки низоми мазкур барои ҳалли мушкилӣ дергоҳ истодани мусофирон зимни аз назаргузаронӣ дар фурудгоҳи Душанбе роҳандозӣ карда мешавад. гуфта мешавад ки чунин ҳолатҳо замоне ба миён меоянд ки мусофирон якбора якчанд хатсайр дар назди нуқтаҳои аз назаргузаронии сарҳадӣ дар фурудгоҳ ҷамъ мешаванд. чихеле ки мо гуфтем якбора чандин ҳавопаймо вақте ки дар фурудгоҳ ҳозир мешавад, одам бисёр мешавад, баъдан ин кор мисол ба миён меояд. дар ҳолате ки одам кам боша мақсад, дар ин ҳолат ба ана ҳамун нуқтаҳое ки печат мезананд дар паспорт, дар ҳамунҷа навбат истода мегзарен, шумо мисол ворид мешавед ба ҷумҳурии Тоҷикистон. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, ибд як хабари нав хостем ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. акнун комментарияҳои шуморо хонда саволҳое ки равон кардагиен ҷавоб мегардонем. як чиза ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам, бародарони азиз ва гироми қадр, агар нафарҳое ки бихоҳем фаҳмидан дар Федератсияи Русия патентҳои шуморо аннулировать кардиянд ё ин ки не, дар ин ҳамин рақамҳо WhatsApp-да бинависонед, проверкаи аниқ мекунам ва ҷавобша барои шумо мега. Султоншо нависондай: ассалому алайкум, акаҷон меган даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидай аллакай. ҳамин гап роста ё ин ки не? не, бародарони азизу гироми қадр, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 апрел сар мешавад. як каси дигар нависондай: ака патенти дигар шаҳра ба дигар шаҳри Россия перевод кунан мешавад чанд сумда? тибқи кодекси меҳнати Федератсияи Русия ба назар бигирем, агар переоформилят кардани патент иҷозат дода шудагӣ ҳаст, вале дар назар ин чиза ба инобат намегиранд. вақте ки шумо дар ҳар шаҳре ки қарор доред, бояд регистратсияи шумо ва патенти шумо аз ҳамун шаҳр гирифта шудагӣ бошад. икром нависондай:
ассалому алайкум, акаҷон мегуфтен оли чанд билет мондагӣ ҳаст дар конкурс ва ҷои якум чӣ қадар билет гирифтагиед барои мошина бо тариқи автоматӣ гирифтан. мо гуфтем ки 3 нафаре ки билети бисёр мехарад призои иловагӣ дорем. Дар ҷои якумаш мошина, ҷои дуюми сеюмаш пул мондагием барои 3 касе ки билети бисёр мехаранд. ва ҳозираша ҳисоб накардаем ки аз ҳамада бисёр билет харидагия. Бародарони азизу гироми қадр, билет ҳастаи олӣ, нархаш 200 рубл аст. шумо ба 200 рубл метавонед бахти худтона бисанҷен, ягон тӯҳфаи хуб насиби худтон кунед. ба ҳамин хотир видеои конкурса тамошо кунед, ҳатман билет бихарен, дастгирии шумо пешравии мо аст. як кас нависондаи агар падарат айдига занаш фарзанд дошта боша, хизмат мебаранд. дар ҳолате ки мисол мегирем, агар модари шумо якта фарзанд, якта писар дошта боша ва падари шумо боз зан гирифтагӣ бошаву ва ӯ зан боз писар ба дунё овардагӣ боша, дар ин ҳолат аз ҷиҳати модар ба ҳисоб мегиранд, ба назар мегиранд, як фарзанд ба ҳисоб меравад ва ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. як кас нависондаи ассалому алайкум, ман дутарафа гражданство дорам, ҳозир Тоҷикистон даем, заграни РФ надорам, заграни ҷумҳурии Тоҷикистон дорам, чӣ хел кунем? вақте ки шумо ай Тоҷикистон ба Россия рафтанӣ мешен, двойной гражданин бошен ва загранпаспорти российский надошта бошен, шуморо мемонанд вориди Россия мешен, дар ҳамун фурудгоҳ 5000 рубл ҷарима пардохт мекунед барои надоштани загранпаспорти российский. як кас нависонда ассалому алайкум ака, мумкин аст запрет выезда аз территорияи Россия кушодан. ман зан дорам дар Россия. агар ҳамсари шумо мақсад гражданини Федератсияи Русия бошаву фарзанд дошта бошен шумо аз ҳамун шаҳрванди рус, дар ҳамин ҳолат метавонад ки ана ҳамун шаҳрванди рус ариза бинависона. мисол чандин роҳҳое дорад ки чандин суханҳое дорад ки мақсад фарзандора бояд падараш нигоҳ кунад, хонаву дара падараш бояд нигоҳ кунад. дар ҳамин ҳолатҳо ба назар мегиранд баъзе вақтҳо баъдан кушода карда мешавад. як кас нависонда ассалому алайкум ака, ягон навигарӣ ҳаст нашод патент. агар нашод уведомления дар назар доштагӣ бошен, не ягон тағйиротҳои нав баъди соли нав нашида. ҳамун чизе ки буд бояд патентора уведомлит кунед, ҳамун чизе узида шуда. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаҷон, оиди никоҳи хешутаворӣ меган қонуни нав буромадаи иҷоза додиянд. ҳамин гап рост ҳаста ё ин ки не? дар мавзӯи никоҳи хешутаворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси оилавӣ ҳамин чиза манъ кардагӣ ҳастанд ва ягон тағйироту иловаҳои нав ворид шидагӣ нестанд. тамошобинони азизу гироми қадр, то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.